Ассалому алайкум, ҳамватанони азизу гиромӣ. Хеле хушнудам, ки ҳамроҳи шумо суҳбат карда истодиям. Нури дида, марҳамат намед ба барномаи «Чашмаи умед». Ман имрӯз аз шаҳри Нурсултан гап зада истодиам. Шаҳри Нурсултан ин шаҳри Астана, Қазоқистон, шаҳри Астана. Хостам, ки дар бораи барномаи имрӯзамо гап занам, дар бораи «Чашмаи умед». Ман хеле хушҳолам, ки ҳар барнома одамое, ки ҳамон чи ба ҳамин мавзӯъ дарк мекунанд, ҳам мавзӯъ дар кор ҳаст, як чиз дар кор барои худатон гирифта истодед. Ман ҳафтаи гузашта дарс гузарондан натонистам дар «Чашмаи умед» аз сабабе, ки якта одами наздики ман аз ҳаёт гузаштанд, писарамам. Баъзан ҳаёт ба одамое ҳаст, ки дар ҳаёти шумо одамое ҳаст, ки ҷои во такрор нашаванда аст. Дар байни хешу таборатон, дар байни ёру рафиқонатон, дар байни миллатамон, дар байни, мисол, ҳамсинфу ҳамкоротон баъзе одамое ҳаст, ки ҷои во дигар асобе ҷо ҳаст. Вай одам барои ман ҳамин хеле одам буд. Ман як муддати дароз, як ҳафта, дар муддати дароз дар назди ва одам шиштам то ба рӯза. Баъд мана ин муддатҳои мана ин вай баъд аз гузаштанашон, рӯзи панҷум гузаштани одам, имрӯз уже 12-ум, 13-ум шуда истодааст. Хулосаҳое, ки барои худам кардам, як дута хулоса мехоҳам барои шумо гӯям. Якум чизе, ки мехоҳам, ки ба шумо гӯям, ин чи ҳаёт ҳамин, ки баъзе мо бисёр меҳнат мекунем, меҳнат мекунем, меҳнат мекунем, не ки баъд вақти роҳаташа дидан ки меша, успел накарда ҳаёт мегузарем. Мана, мисол, бисёр меҳнат мекунем, хона мекунем, меҳнат мекунем, фарзандҳоя калом мекунем, меҳнат мекунем, дом месозем, дигар, дигар, дигар кора мекунем. Вақте ки не ки вақти роҳаташ мерасад, уже ё саломатӣ аз даст метиҳем, ё ки синну сол мегузарад, дигар шароити на сафар кардан дорем, на шароити дунё дидан дорем, чунки саломатӣ уже пас дигар мо вай намекунад, шароит наметиҳад, ки ҳамин роҳати ҳамон меҳнати кардагима бинем. Барои ҳама қадар ман ба ҳамаи шумо сета, чорта чизе хубо мефаҳмонам ҳозир. Дуюм чизе, ки ҳаст, мо барои оянда зиндагӣ мекунем, барои оянда, не ки ба зарари имрӯза. Барои оянда, барои фарзандон кунам, барои дигар чизҳо кунам, не ки ба зарари имрӯза. Хотиратон ба дошта истед, ки ҳаёт ягон кас ба гарантия наметиҳад, ки ту 100 сол умр мебинӣ, ё ки 1000, ё ки 70 сол, ё 80 сол, ё ки мана ин хел. Ҳаёт ягон кас ба гарантия наметиҳад. Ҳамин аҷал дар паҳлӯи одам аст, любой момент омаданаш мумкин. Шумо ва интизор нестед ва шумо мебиёд. Барои ҳама қадар доимо тайёр бошед ба мурдан, доимо тайёр будан дар кор, доимо ба ин чиза фаҳмидан дар кор. Мақсад аз ин гапҳои ман чист? Мақсад аз ин гапҳои ман ин аст, ки ҳаёт ба балансирована зиндагӣ кардана ёд гирифтан дар кор. Ҳамин хел зиндагӣ кунед, ки агар ки худи пагоҳ ба ҳаёт гузаред, агар дар дилатон армон намонад. Ҳамин хел кардан дар кор, ки агар ки ки медонад, шумо намедонед, кай ба ҳаёт одам гузаштааш мумкин. Барои ҳама қадар ҳамин хел зиндагӣ кардан дар кор, ки агар ки мегӯям, гуфтам ку, пагоҳ гузаред, агар мана завтра, як рӯз пасам ки ҳаёт гузаред, ки дар дилатон армон намонад. Ҳамон рӯзи зиндагӣ кардагитон, вақти зиндагӣ кардагитон ҳавай хушбахттарин бошаду беҳтарин бошад, беҳтарин. Мана, мисол, гуфтаниам, ки якчандта чиза барои худатон як вай оилавӣ кунед, як традиция, семейный традиция, як арзиши оилавӣ, як қонунҳои оилавӣ барои худатон кунед ва якчандта дигар қонунҳо барои ҳаёти худ созед, барои мазмуни ҳаёт бақувва шуданаш. Мана, мисол, якум, ҳар ҳафта шумо оиладорам ки бошед, фарзандотонам ки бошад, ҳар ҳафта як рӯз, рӯзи якшанбе ами, рӯзи шанбе ами, ҳамина ба падару модар гузаронед. Ҳамин ҳамин хел кунед, ки ҳамчун семейный традиция шуда монад, ҳамчун як қонуни оилавӣ шуда монад барои шумо. Ҳар ҳафта як рӯз қати падару модар аз сар гузарондан. Чунки мумкин, ки шумо оиладор ҳастеду падару модар ҷудо зиндагӣ доранд, шумо ҷудо зиндагӣ доред. Агар шумо ҳамин қонун, ҳамин правила худатон ба қабул кунеду ҳар ҳафта як бор қати падару модар якҷоя ҳамин як рӯз ақаллан обед кунед ё ки ужин кунед якҷоя, ки ҳамин чи одат шуда монад, одат шуда монад, ки ҳамин оилаи мо ба ҳамин чи правила, это правила, как правила, ҳамин ранге ки пагоҳ рӯзу мехезӣ, дандона тоза мекунӣ, ҳамин хеле як правила шуда монад. Дуюм, ҳар моҳ вақте ки ҳамин даромадатона мегиред, ойликатона мегиред, як чиз садақа кардан гиред, як чиз садақа кардан гиред дар ҳаққи муҳтоҷмандон, сағиру кабир. Пеш аз оне ки ойлик мегиред, даромад мегиред, ақаллан камак агарчи дасти ба хайр доштана ёд гирифтан дар кор. Дасти ба хайр як барои шумо як қонуни ҳаёт шуда монданаш дар кор. Дасти ба хайр, мебинед, ки тамоми зиндагии шумо ба хубӣ мебиёрад. Ман дар ҳаётам ҳар чизе ки ба даст овардагӣ ҳастам, аз сабаби дар як даст Қуръона дошта хондан ҳар рӯз, дар як дастиги дига технология қапида гирифта, баъд бисёр хизмати халқа кардам, хизмати халқ, хизмати мардуми муҳтоҷманд, хизмате ки одаме ки беҳад одамо бисёр аст, ки зарур аст, ки дастгирӣ кунед. Беҳад зарур аст ин чизҳо. Дунё ба ҳама одам бисёр аст, ки ману шумо бояд дастгирӣ кунем. Баъд ин дуюм правили шумо будан дар кор. Ҳар боре ки ойлик мегирем, даромад мегирем, аввал бояд ки ҳамин кора кардан дар кор. Аввал дасти ба хайр доштан дар кор, хизмати халқа кардан дар кор. Ин беҳад шумо ба ёрдам мекунад. Сеюм правила оилаве: ман ҳамин фарзандатон қатӣ як рӯза, рӯзе интихоб кунед, як рӯза, рӯзе, мумкин рӯзи таваллуди фарзандатон интихоб кунед, ҳама осон мешавад. Ҳамин моҳ 30 рӯз дорад. Ҳамин фарзандҳои шумо кадом як рӯз ба таваллуд шудагӣ ҳастанд, дуруст меохӯяд? Кадом як рӯз аввал интихоб кунед. Мана, мисол, 15-ум ба таваллуд шуда бошад ё 20-ум ба таваллуд шуда бошад, ҳамин ҳар моҳ рӯзи 20-ум, гӯем, агар ки фарзанди шумо, гӯем, рӯзи 20-ум таваллуд шудагӣ, ҳар моҳ ҳамин рӯзи 20-ум, ҳамин рӯза ҳамин фарзанд ба бахшед. Мана, мисол, фарзандатон агар рӯзи 20-ум таваллуд шуда бошад, интизор нашед, ки як сол ба як бор бояд табрик кунам зодрӯзаш ба ё чи ба. Не, ҳар моҳ ҳамин рӯзи 20-ума ба ҳамин фарзандатон гузаронед. Шишта, ҳамсӯҳбат шуда, аз сидқи дил гап занед, дилатонро холӣ карда гап занед. Аз сидқи дил гап задана ёд гирифтан дар кор. Фарзанд бояд шумо боварӣ кунад, шумо бояд фарзанд ба боварӣ кунед. А фарзанд доимо талаб кардан дар кор не, фарзанд ба роҳбарӣ кардан дар кор. Ин беҳад зарур. Фарзанд ба фарзанда диктовать кардан дар кор не, фарзанда мондан дар кор, ки худаш фикраша гуфтана ёд гирад, дилаша шумо ба кушодана ёд гирад. Барои ҳамон ҳамин рӯзи таваллуди фарзанда гиред, барои худатон дафтар ба нависта фуреду, ранги правила. Баъд ҳар, мана, мисол гӯем, ҳар ҳафта, ҳар моҳ ҳамон рӯз, ҳамон як рӯз, рӯзи вай буданаш дар кор, рӯзи ҳамин фарзанд. Мисол, писарчатон гӯем, Рустам номой, мисол гӯем, рӯзи 20-ум таваллудашай, ҳамин ҳар моҳ рӯзи 20-ум ҳамин фарзанд қатъӣ гузаронед. Ман намегӯям, ки пага рӯзи то бега гузарад қатъия. Не, шумо бояд ки як соат астме, 2 соат астме, 3 соат астме, фақат ҳамин диққататона, внимание, ҳаме ваятона ҳамин фарзанд ба тиед ҳамин рӯз ба, ки вай фарзандатон интизор шуда наистад, як сол ба кай зодрӯзашаш, ки шумо як чи табрик мекунед, як чи хурсандӣ мекунед. Не, ҳар моҳ ҳамин рӯз, рӯзи ҳамин фарзандай. Шумо дар бораи идеяҳои ҳавай суҳбат мекунед, дар бораи ояндаи ҳавай суҳбат мекунед, чӣ хел вай дастгирӣ кардан, ки вай ба пеш равад, кадом планош аст дар муддати як моҳ. Фарзандатон ёд мегирад ҳар моҳ нақша кашида кор кардана. Беҳад хуб мешавад. Ин як Ҳамин қонунҳои арзиши оилавии шумо шуда мебаравад ин гуфтагиҳои ман. Чорум, як моҳ ба як рӯзи ҳаётатона ҳаёти хизмати халқ ба ҷудо кунед. Ман ҳар ҳафта як рӯз ҷудо мекунам. Неки агар шумо хоҳед, ки мисол ҳаётатон бо бисёртар ба мазмун боша, ҳар ҳафта як рӯз ҷудо кунед. Ҳар ҳафта як рӯз ҷудо кунед барои хизмати халқ. Просто ҳамон рӯз шумо бояд як некӣ кунед, як некии хубтар кунед. Агар ҳар ҳафта кардан натавонед, як моҳ ба кунед. Ақаллан 2 соата, 3 соат вақт ҷудо кунед барои хизмати халқ, барои просто як ҳиссагузорӣ, барои як дастгирии мардуме, ки мисол муҳтоҷманд аст. Ҳаётатон мазмунаш дига мешавад, агар ин гуфтагиҳои ман накунед. Ман ҳар ҳафта мехел мекунам. Ман ҳар ҳафта «Чашмаи умед» амин барои инам як соат, 2 соат хизмате ки мекунем, ним соат хизмате мекунем, ин барои вақту илм, барои халқи бисёр. Ман сидқи дил «Чашмаи умеди» сохтагӣ ё канали «Само» Тоҷикистон ҳаст, бо русиш ҳаст ё ҳаст. Ҳамин ҳамино як соат, 2 соат вақти мана мегирад, даже 2-3 соат вақта мегирад як ҳафта ба. Ин вложение, ин чи, ин хизмати халқ дар назди Худованд, дар назди Парвардигор. Хизмати халқа кардан дар кор, ҳаёт ба мазмун мешавад, ҳаёт ширин мешавад. Ҳаёт бузургиш ҳамин ба будааст, бузурги ҳаёт ҳамин ба будааст. Ин хеле ёрдам мекунад. Баъд ҳар сол як чиз ният кунед. Чӣ хеле ки ман гуфтам, дасти ба хайр гуфта гап задам шумо. Ҳар сол як чи ният кунед, ки ман ҳамин хел қадар кори хайр мекунам, ман ҳамин қадар кори хайр мекунам. Ман намедонам дигароя ҳаёташа. Ин панҷум шуда, панҷум правила. Панҷум правила, ки барои шумо худатон бояд қонун карда гиред, қонуни ҳаёт карда гиред. Ҳар сол ният кардан дар кор, пешакӣ мақсад гузоштан дар кор, ки Худованд, ҳамин кори ман ба баракати ман мана тавоно кун, ман ҳамин кора кардани ҳастам гуфта, як нияти хайр карда, як хайру худое ки мекунед, ҳамона ният кунед. Ин беҳад зарур. Як сол ба периода, як сол пешакӣ агар ки шумо ният кунед, ин шумо беҳад хуб ёрдам мекунад. Халқи мо беҳад муҳтоҷи ин чизҳо ҳаст, бачаҳо. Агар ки халқи мо ҳозир якдигар фаҳме карди кор карда кунад, мисол, як кас тӯи ба дабдаба накунаду сета фарзанди тавона хононад, як кас дига бошад, шарт нест слишком ба дабдаба домо кардан вай, 10-та корхонаҳо сохтан дар кор, корхонаҳои майда майдаам ки бошад, мебинед, ки даҳти 10 каси, 20 каси ҷои кор мешавад, 100 кас, 1000 кас ҷои кор мешавад. Мана ин чизҳо ба тавассут кардан модар кунад, ин беҳад хуба. Барои ҳамон аввал аввалан гуфтанем, ки як сол ба як бор ақаллан як чизе значимый, як чизе хел чӣ гум нишон диҳад тавонои шумоя. Ҳамин чиза, ҳамин хел ният карда хайр кунед. Як мисол мебиёрам шумо ба, як нақл мехоҳам кунам шумо ба, барое ки фаҳмед. Солҳои 96-ум, вақте ки ман дар Москва грузчикӣ кор мекардам, ҳамин чанд пуле ки кор мекардам, пули кор кардаги ман ҳамин милисаҳо мегирифтам. Ман намефаҳмидам, чӣ ба ин хел мешавад. Ман кор карданам, ман бекор нагаштанам ку, ман кор карданам, не ки пуле ки кор мекунам, аз дастам рафта истодааст, пуле ки кор мекунам, аз дастам рафта истодааст. Намедонам, чӣ ба баракаш нест. Пул кор карданам ман, не ки баракаш нест. Ва ман шишта сахт дуо карда, Парвардигор пурсидам, ки ё Худованд, ман меҳнати ҳалол карда истодиам, ҳамин грузчики бари меҳнати ҳалол нест, чунки як камаза холӣ мекардем, ҳам як фура холӣ мекардем, 20 дона 50 сум пул медод, 50 сум пул медод. Бо ҳамин 50 сум ман успеть намекардам баъзе вақт кисам ба кардан ё не, ҳамина милиса омода мегирифтанд. Ҳеҷ хотирам намебарод, як бор 80 сум гап занон кардем як фура ва итоги 50 сум пул дод. Не, 150 сум гап занон кардем, 80 сум пул дод итоги. Як фури калона ман якта худам тоқа рассыпной камин вай буд, свёкла, ҳамина ман худам маҷбур шуда ҳамина. Мешок кардам, шумо писка 22 тон бор буд. Баъд ман халта кардам, баъд бо халта гирифта тарозу ба мондам, баъд тарозу гирифта склад ба даровардам. 1,5 сутка зиёд вақт рафт, таги 2 сутка 22 тонна. Бачаҳо намекарда, хай, ман худам гирифтам кора кардам. 150 сум ба хотирам, ба ки гапзанон карда будем, ҳамин 150 сум ман ба 80 сум пул дод. Ҳамин пула дастам ба ҳамин успеть кардам гирам ё не, ки милиса омада гирифтан, гирифтан бурдан отделение. Ҳамин пула дастам гирифтан, спецприём рӯй кардан. 13 рӯз спецприём шистам Переделкино ба. Ҳеҷ як хотирам намебурад. Ман намефаҳмидам як чиза, як чиза намефаҳмидам, ки чӣ ба ман азоб кашида истодам, чӣ ба ман меҳнати ҳалол карданаму не ки боз всё равно азоб кашида истодам. Диққат кардастетон? Ҳозир ман як чизе зарурӣ гуфта мегузарам. Ҳамин чиза бояд ки шумо диққат карда гӯш кунед. Ман намефаҳмидам, чӣ ба ман меҳнати бисёр карда истодиам, не ки азоб кашида истодиам. Бояд ки одаме ки меҳнат мекунад, азоб накашад. Бояд ки одаме ки меҳнат мекунад, азиз бошад ҳам дар назди халқ, ҳам дар назди Худованд, чунки меҳнат ин одама бузург мекунад. Манам ҳамин хел фикр мекардам. Дар асл зиндагии ман азоб буд. Дар асли ин соли 96-ум гапам, беҳад азоб буд зиндагии ман. Баъд фикр карда биромадаму гуфтам: чӣ ба ин хел боша ҳаёти ман? Намефаҳмам. Чӣ қадар бисёр ман кор мекардам, ҳама қадар ҳаракат мекардам, ки камтар пул ҷамъ кунам, гашта хона равам, хонам. Мақсади асосии ман чӣ буд? Ман хондан натӯстам, сета мактаби олия партофтам, Душанбеба бурафтам, марди кори Россия, ки ҳамин пул ҷамъ кунаму гашта омода хонам. Мақсади асосӣ ҳамин буд. Не ки пул ҷамъ кардан намешавад. Ҳар чизе ки кор мекардам, пуло расход мешудам, милисҳо мегирифтан, ҳамин хел азоб доштам. Акун диққат кардастед, хона ҳамон вақт дар як сутка 10 сум, 10 рубл буд, дар як сутка 10 рубл. Не ки 20 кас, 30 кас бачаҳо зиндагӣ мекардан якҷоя. Манам қатори ҳамоно рафта меистодам квартира ба. Не ки бо дур буд, Матвеевская буд, бо ҳар рӯз 10 суми мошинба дода меомадем, меомада дода мерафтем. Мазмуни гапи ман чӣ? Ман намефаҳмидам, ки чӣ ба ҳаёти ман азоб қатъи гузашта истодааст. Ман намефаҳмидам. Ман меҳнат мекардам, ман хатдуздӣ намекардам, дурӯғгӯӣ намекардам, меҳнат мекардам, не ки ҳаёт дига намешуд. Баъд вақте ки ҳамин хел давом додан гирифт, чандин бор, 6 моҳ, 7 моҳ, таги 6 моҳ гузашт. Чанд пул кор мекунам, милисҳо мегирам, пул кор мекунам, расход мешавад, пул кор мекунам, мебарам, мезанам милисҳо. Як бор мана то либосума кашида, то таи турсӣ карда, ҳама либосума проверка карда, кашида, пулоя гирифтан. Ҳамин вай ба резинкаи куртка ба пула рӯз кардагӣ будам. Ман акун баъзан вақт бо намедонистам куҷо пулама ҷамъ кунам. Ҳамин баданам ба буда, ҳар куҷо ба рӯз кардагӣ будам пуло. Кашида гирифтанам, мисол, кофт то либлючак кард полностью, туфлиҳоя проверка кард, либосҳоя проверка кард. Ахир ҳамон ва ёфт резинка, ҳамон пули будага гирифт. Вақте ки ҳамон пулам гирифт, дили ман чӣ хел ки шуд, чунки аламам кард. Ман сахт меҳнат карда будам. Ман омада шиштами скамейка ва дар ҳамин пеши дайрои Москва сахт гира кардам. Гуфтам: «Парвардигор, ман меҳнати ҳалол карданам, а ягон кас дуздӣ намекунам, а ягон кас ҳаққаша нагирам, сахт азоб кашида истодиам. Чӣ ба ҳаёти мана ҳамин мушкили мана осон намекунӣ? Парвардигор, ман медонам, ки ту тавоноӣ, ман медонам, ки ту оқубати зиндагии мана хуб мекунӣ, оқубаташ нағз мешавад. Ман ин чиза медонам, не ки ман ба қуввате ки охир ман то ҳамин рафта расам, ман дига азоб накашам. Мана дига аз санҷишҳо дур кун, ман ба як тавоно кун, мана тавоно кун». Ман сахт дуо кардам, ҳеҷ як хотирам намемурад, сахт дуо кардам. Вақте ки ҳамин сахт муроҷиат кардам Парвардигор ба, ҳамин сари ман ба ҳар хел фикрҳо пайдо шудан гирифт. Ранге ки ҳамин як кас маслиҳат дода истода бошад, ҳамин хел фикрҳо пайдо шудан гирифт. Якума фикре ки сари ман ба пайдо шуд, чӣ буд, медонед? Ман туба даромад дода истодам, ту пул кор карда истодӣ, ту ҳамин пула дуруст истифода набурданӣ, саришта накарданӣ, барои ҳамон ман ин чиза аз ту гирифта истодиям. Якум фикре, ки сарам база, ҳамин буд. Дуюм фикре, ки сарам база: ту ягон одаме мебинӣ, ки аз кори сиёҳ тавоно шуда бошад, аз кори сиёҳ пулдор шуда бошад, аз кори сиёҳ миллионер шуда бошад, ки зиндагии хуб дошта бошад? Ҳамин хел фикр сарам база. Фикр карда буромадам, ягон инсоне намешиносам, ки аз кори сиёҳ пулдор шудагӣ бошад. Ин фикрҳо ҷамъ шудан гирифт дар сари ман. Сеюм чизе, ки сарам базад: ҷонат ба ҷабр накун. Ҷонат ба ҷабр кардӣ, Худованд нағз намебинад. Вақте ки ҷонат ба ҷабр кардӣ, будагишам мемонӣ, будагишам аз даст метӣ. Ҷонат ба ҷабр накун. Гумон накун, ки ман чӣ қадр бисёртар кор кунам, чӣ қадр бисёртар азоб кашам, якба роҳат мебинам. Ин беақлигарӣ, бовар кунед. Гумон накунед, ки чӣ қадр ман огород ба кор кунам ё ки кор ба кор кунам ё грузчик кунам, чӣ қадар меҳнат кунам, ҳама ва меҳнати ҷисмонӣ кунам, ҳама роҳаташ мебинам. Бачаҳо, ин гап хато аст. Шумо бисёр меҳнати ҷисмонӣ карда, саломатитонро бой метиҳед, роҳаташа намебинед, бовар кунед. На, баъд ҳамон вақт ман фаҳмидам, ки Худованд нағз намебинад, ки одам ҷонаш ба ҷабр кунад. Чибаки вақте ки одам ҷонаш ба ҷабр кард, ин нишонаи оне дорад, ки ту Парвардигор ба бовар надорӣ. А давлати Парвардигор тамомнашаванда аст вай Худованд саҳеҳ аст. Ман ҳамон вақт ин чизро фаҳмидам. Ҳамон вақт фаҳмидам, ки бефоида сахт меҳнат кардан, особенно меҳнати сиёҳ кардан. Меҳнат кунед, ҳаракат кунед, хизмат кунед, саломатитон ба ҳамон қадар кунед, ки саломатитон ба фоидаш расад, не ки ҷонатон ба ҷабр накунед. Ман ҳамин қишлоқ ҷоҳоя бинед, тамоми ҳамин мардум аз 30 сола боло касалиай. Ҳамин мардуми мо аз 30 сола, 40 сола боло ҳамаш касалиай, аз сабабе ки беҳад аз меъёраш зиёд кори сиёя мекунад. Аввал гумон мекунад, ки накунем, зиндагӣ намегузарад, ва ё ҳамин хел фикр мекунад. Бовар кунед, на, ман хоҳаром дар қишлоқам, хештаборам дар қишлоқам. Вақте ки ман мегӯям: «Бачам, ин хел не, ман ин хел кун», ва ё гумон мекунад, ки агар ҳамин кори сиёҳ накунад, зиндагиш намегузарад. Дар асл зиндагӣ мегузарад. Дар асл Худованд ақла додаги, зиндагӣ мегузарад, лекин одам ҳамин хел фикр мекардааст. Барои чи ин барнома ман ҳамин темаҳо ба гуфта гузашта истодиам? Шумо ҷонатонро ҷабр накунед, агар не, зиндагитон мазмун намегирад, касалӣ мешавед. Вақте ки худатонро касалӣ кардед, вай саломатия барқарор кардан наметоед, баъд ҷобаҷо кардан наметоед. Ман вақте ки ҳамин чизҳо соли 96 ман сарам гурзондам, фикр кардам, ман сахт муроҷиат кардам. Худе ки Парвардигор ҳамин фикрро сари ман ба внушать кард. Сари ман баъд шишта ула кардаму ман гуфтам: «Не, ман дигар кори сиёҳ намекунам, ман дига то мурданама дигар кори сиёҳ намекунам». Ҳамон муддат, диққат, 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 ҳамон муддат ман хулоса омадам, ки ман дигар хел ҳаёт бурдана сар мекунам, дигар хел ҳаёт. Ана ҳамин ситуация мана маҷбур кард, ки фикронаи мана дигар кунад. Ҳамин худи ҳамин ситуация мана маҷбур кард, ки фикронам дигар шуд. Не ки ҳамон фикрона дигар мешад, вақте ки шумо муроҷиат мекунед Парвардигор ба, вақте ки шумо анализ мекунед, андеша мекунед, баъд фикрона дигар мешавад, мышление. Ҳамон ситуация бегуфта, чи ман ҳамин ситуация бафтам гуфта, андеша ки кардед шумо, вақт баъд нақша пайдо мешавад. Ҳамон вақт сари ман ба як нақша пайдо шуд, ки ман дигар, ман медонистам, ки ман дигар бояд кори сиёҳ накунам. Чӣ кор кардан, ман ҳозир намедонистам, кадом кора кунам, чӣ кор не, ки ман медонистам, ки кори сиёҳ бояд накунам. Ҳамин чи дар сари ман ҷо шуд. Ман хотирам ба ки ба чӣ кор кардам. Ман омада кор мекардам. Аз чӣ сар кардам? Ман аз зелень фурӯшӣ сар кардам. Ман шита ула карда фаҳмидам, ки чӣ чиза ман фаҳмиш дорам, ман бояд ҳамон кора кунам, чӣ чиз ба ман тавоно ҳастам, ман бояд ҳамон кора кунам. Ҳамин кора кардан дар кор нест. Ҳамон чизе, ки шумо нағз мефаҳмед, ҳавая кардан дар кор. Ман шишта ула карда биромадам. Аз ҳамон чизҳое, ки дар ҳамонҷо аст, ман сохтмонро нағз намефаҳмидам, ман штукатурщик и хуб не, ман барои ҳамон сохтмон ба ман нарафтам. Бозорро мефаҳмидам, огород ба кор кардагӣ будам, медонистам зелень чӣ хела. Аз зелень ман сар кардам, зелень фурӯшӣ сар карда, аста аста кор карда, ҳамин хел карда рафтан. Гуфтам, ҳамон чизе, ки ту мефаҳмӣ. Значит, хулоса бурорем: аз чӣ кора сар кардан дар кор, ки аз кори сиёҳ даст кашем, ки саломатӣ мо вайрон нашад? А ҳамон коре, ки ту фаҳмиш дорӣ. Ақлона кор кардан дар кор. Кори ақлия кунед, кори ақле даромадаш ҳама вақт зиёд аст. Хотиротон дошта истед: творческий труд самый дорогооплачиваемый труд. То есть кори илмӣ, кори ақлӣ ҳама вақт даромадаш 10 баробар, 20 баробар, 50 баробар зиёд аст, чем кори ҷисмонӣ. Ҳамина худотон қапида гиред. Вақте ки ҳамин чиза ман ният карда, ҳамун, значит, дуюм ин масъала ба дуюм чизи асосе, ки мо ҳозир гуфтам, чи аз чӣ кора сар кардан дар кор? Ҳамун чизе, ки мефаҳмед, ҳамун чизе, ки шумо ба наздикай, ҳавай кора сар кардан. Ман аз зеленфурӯшӣ сар кардам, аста аста зиндагӣ дига шуда рафт. Барои чи ин мисол овардам шумо ба? Ин мисол овардагим ҳамин аст, ки ҷонатонма ҷабр накунед. Гумон накунед, ки чӣ қадр бисёр меҳнат кунам, ҳама қадар азоб диҳам худама, роҳаташа мебинам. Не, ман бисёр одамоа консултатсия дода дидам, ки беҳад азоб кашида меҳнат кардан, не ки вақти роҳаташа дидан шуд, ё умрошон тамом шуд, ё синну солошон рафт, ё саломатӣ аз даст додан. Мана мисол, ёшиш ба ҳаме чиза хӯрдан метоист, пул надошт, ҳаме ҷоя рафта метоист, пул надошт. Ана акун вақте ки кор кард, кор кард, хона дар кард, пул кард, даромад кард, акун даромад дорад, вай дорад, не ки духтуро иҷоза наметиҳанд, ки бисёр чиза хӯрад, саломатӣ ба зарар. Ин чибаки уже саломатӣ аз даст додагӣ. Пул дорад, не ки дунё дидан наметод. Чиба? Чибаки гаштан наметод, саломатӣ позволить намекунад. Фаҳмидастонед? Ин беҳад як ситуация дилгир. Коре кунед, ки ҳаёттон ин хел нагузарад. Ҷонатонро ҷабр накунед. Ҷонатонро ҷабр кардед агар, роҳаташа намебинед, аз хотир набароред. Чунки Парвардигор давлаташ беҳад бузург аст, саҳеҳ, дилкушода. Худо ба такя карда меҳнати ҳалол кунеду, не ки ҷонба ҷабр накунед. Просто ҳар як этапи зинаи ҳаёт ба фикронаи нава сохта, фикронаи нава сохта, кори нава кардан дар кор. Ҳар як этапи ҳаёт ба чизи нава кардан дар кор, ки ҳамон давру замон ба мувофиқ, ҳамон давру замонаш ба мувофиқ кора кардан дар кор. Шумо хор намешед, бепул намемонед, даромадатон зиёд шуда рафтан мегирад. Мана мисол, 50 сол пеш дига коро пул меовард, ҳозир не. Мана мисол, дар қишлоқҷоҳо молдорӣ пул меовард, ҳозир боғдорӣ пул мебиёрад. Бо як чиз дига мумкин, баъзе вақто соли 70-ум то 80-ум, 60-ум то 80-ум муаллим мебудед, даромадтон хеле хуб буд. Ҳозир ҳамту просто муаллими оддӣ шудан ин кам. Чунки муаллим шавед, дараҷаи олӣ шавед, муаллими дараҷаи олӣ шавед, ки ба ғайр аз мактаб, ба мисол, дарсе ки мекунед, ҳаракат кунед, ки як курс созед, як чизе вай созед, ки ҳамон меҳнате карда истодагитон бо ҳамон илме будагитон бо пул биёрад. Дополнительный курс кардан гиред, платный кардан гиред, пулакӣ кардан гиред. Пайдо мешавад одаме, ки мехоҳад, ки фарзандаша назди шумо бихононад. Шумо муаллими математика ҳастед ме, химия ҳастед ме, адабиёт ҳастед ме, чизе ки ҳастед, ҳамон чи ба дополнительный кардан гиред. Зато илми беҳтарин додан дар кор, зато чизи хуб додан дар кор, фарзандҳои хуб тарбия кар. Ҳамон соҳае, ки шумо мутахассис ҳастед, ҳамон соҳа ба даромад карда рафтан гиред. Ҳамон соҳа, не ки ҳава дараҷаи олиш қатъӣ кардан дар кор. Бо як чиз дига мегӯм дар ҳамин барномаи имрӯзам. Ман вақте ки ҳамин, ман аз чӣ сар кардам гапҳоза? Аз ҳаётатона ба муваффақ гурзондана ёд гирифтан дар кор, ки фардо афсӯс нахӯред, ки умрам бе ҳичи гузашт гуфта. Бо як чиз дига ман ба сабаб шуд ҳаётама дига кардагима, ҳаминам бояд мехоҳам шумо нақл кунам. Ман шумо дасти ба хайр дошта бошед гуфтам. Нақша кашед, ки ҳар соле, нақша кашед, ки ҳар соле ақаллан як чизе хуб кунед барои ҳаёт, барои мардум як чизе хуб кунед, як чизе худояйме, хайр астме, як чизе хуб кунед. Нақша кашед, ният кунед, ба Парвардигор шумо тавоно мекунад. Ҳамон чи албатта пайдо меша ҳаёти шумо. Ба ҳамон муддат ман ин аз куҷо фаҳмидам? Ҳамин чиз ман аз куҷо фаҳмидам? Конечно, одамои калонсол мегӯн ин чиза, не ки одам то аз сари худаш нагурзонад, намефаҳмад. Ана вақте ки анамин мардикор будам ман дар ҳамин Россия, вақте ки аз мардикорӣ хостам, ки даст кашам, ман чӣ кор кардам? Гуфтам: «Парвардигор, ман худам ба эконом карданам, худам ба азоб доданам, нормально ишкамам ба намехӯрам, нормально танам ба намепӯшам. Фақат ҳаракат карда, эконом карда истодиам, ки 2 сум ҷамъ кунам, хонарам. Не ки пули эконом кардагиам милисаҳо гирифта истодааст. Ман квартира ба худам ба эконом мекардам, қатъи 20 кас, 30 кас 10 суми дода, ҳамон ҷо мерафтам, худам ба эконом мекардам. Ишкамба нормально намехӯрдам, як рӯз ба ман 20 сум расход мекардам, зиёд неха, як порса хӯрок 5 сум буд, ҳамон вақт ҳамин хел буд. Ана баъд документ намекардам, ҳама гаштааст ку бе документ, манам мегардам. Не ки на самом деле ҳамин чизҳо сабаб шуд, ки доимо пули кор кардагиам милисаҳо мегирифтам, доим пули кор кардагиам милисаҳо мегирифтам. Ин мазмуне оне дошт, ки ман бепулам, ё ки мазмуне он дошт, ки ман пул надорам? Не, пул кор мекардам, фаҳмиш набуд. Фаҳмиш набуд, ки документа кунам, ман ба осонтарай. Фаҳмиш набуд, ки ман документа кунам, беҳад ман ба осон меша зиндагӣ. Ман ҳозир дидам, ҳами бисёр бачаҳое, ки бачаҳои худомо рафтааст Россия, ҳозирам бе документ гаштааст. Ана аз сабабе ки сахт, жёстко гирифт ҳукумати Россия, ҳамаш очура тоқат истодааст, ки документ кунам. Ин мазмуни он дорад, ки пул надоранд ин бачаҳо, ки документ кунанд? Не, пул доранд, ки документ ба пул доранд, фаҳмиш не. Ин мышление, менталитети мо ҳамин хел будааст. Мо ҳамин гап сарам гурзундам соли 96. Диққат кардастем, пул набуд, ки ман нормальный квартира аренда гирам. Не, ҳамон пулои кор кардастам мумкин буд, агар ки ман 30 суме ё 25 суме ё 40 сум медодам, нормальный квартира гирифта, нормально зиндагӣ кардам, худам тоқа ба ҳузур. Не ки ман ин корро намекардаму, қатъи 20 кас, 30 кас 10 суме медодам, рафта зиндагӣ мекардем. Гумон мекардам, ки ман эконом карда истодам. На самом деле ман эконом намекардам, наоборот, расходҳо нест шуда мебурафт, милисаҳо мегирифт. Ҳисун чунки ҷумба ки ҷабр кардед, ҳамон пули кор кардагитон баракат надорад. Ман ҳамин чизо фаҳмидам соли 96-ум. Баъд чӣ кор кардам ман? Якумин коре, ки ман кардам, аз кори сиёҳ дур шудам. Дуюмин коре, ки кардам, рафтам, якта квартира гирифтам, нормально зиндагӣ кардам, сар кардам. Ҷунам ба дигар ҷабр кардана бас кардам. Ман хотирам ба 30 суми медодам, хозяйкам документ карда, ҳаме чизш медод, бо 25 суми гап задам, 5 суми дига зиёд медодам, аз сабабе ки хӯрокама пазад, либосама шуд ва ба ҳузур зиндагӣ тамоман дига шуд. Вақте ки шумо ҷонатонро ҷабр накарда, худатонро ҳурмат мекунед, худатонро иззат мекунед, ана ҳамин зиндагиам шумо ҳурмат мекардасту дига шароит, дига як чизҳое хуб медодаст, чунки зиндагиам шумо ба як возможности метавад, ки якабе ту арзиш дорӣ, ту лоиқи ҳамин чиз, зиндагии беҳтар ҳастӣ, лоиқи зиндагии хуб ҳастӣ. Чизи хуб пайдо шуда рафтан мегирад. Ин ҳаме чи аз фаҳмиш будааст. Вақте ки мышление ман, фаҳмишама дигар кардам, ҳамин чизҳо дига шуда рафтан гирифт. Баъд як чизи асосие, ки ман ҳамон вақт карда будам, аз хотирам намебурам, як муддати 3 ҳафта бошад ё 2 ҳафта бошад, як 20 рӯз, мумкин зиёдтатар, ман фақат як кора кардам. Ҳамин пули кор мекардаги ман ина назло милитсионерам кардаги, аламам мекард, ки ман пул кор мекунам ва ё мегиранд, шун пул кор мекунам ва ё мегиранд. Баъза вақт охир 3000 пул кор мекунам, 4000 пул мекунам, мегирам 500 доллар, 600 доллар, 800 доллар мешуд. Ҳамон вақта пуле, ки аз дасти ман милисаҳо мегирифтанд, он вақт ба соли 96-ум 500, 600 доллар ба шумо Тоҷикистон ба хона мехаридед. Барои мо алама мекард. Ман ба худам ният кардам, ки не, чем ҳамин милисаҳо ба додан, ман лучше ҳамин пуло ба ҳамин бачаҳое, ки мусофире, ки омадагия, ман ҳамина мехӯронам. Ман ҳозир гашта, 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 сухан карда, ранги мардуми худтон восточный карда, гашта, гашта омадам. Мазмуни гапи чӣ гуфта истодам? Дасти ба хайр доштан шумо беҳад ёрдам мекунад. Вақте ки аз сабабе ки доимо пулома милисо мегирифтам, ман гуфтам: чи ман милисо гирифтан, ман лучше пули кор кардаги ман хайр мекунам. Ҳама хайри хуб ҳамон солҳо чӣ буд? Ҳамин бачаҳое, ки нав омадааст, кор намеёбад. Он солҳо ҳамақа вазмин буд, бачаҳо. Ин ҳозир осон шудаги Россия, ҳозир Россия ҳамақа осон шудаги, ки он солҳо беҳад азоб буд. Ҳамин Киевский вокзал бозори калон буд, пур буд. Бачае, ки меомад, кор намеёфт. Омадааст, ароба надорад, омадааст, документ надорад, омадааст, шинос надорад. Даже баъзе ҳамин ҳамсоя ё шиносом аз Тоҷикистон мегӯд: «Майлаш, мерем, кор мекунем». Россия ки мебиёд, дига мешавад. Странно, намефаҳм, хокаша мехел буда. Ама русо якдигараш бам нигаҳ намекунад ку, додару хоҳараш бам ҳамин ваям ҳамин хел. Чӣ хел ки як меҳри оилавӣ кам ку, ба ҳамин Россия, ҳамин тоҷикои мо ҳамин хел мешаванд. Аз қишлоқ мебиёд инҷиба, ё ки аз Душанбе ҳамсояш қати ё ҳамсинфаш қати, ба якдигариша нигаҳ намекунад. Ҳар ки кори худаш. Як аҷоиб хокаша мехеласт, чи намедонам, ҳамин мардуми мо бам таъсираш мерасад. Бовар кунед, ҳамин. Баъд ман чӣ кор кардам? Дидам, ки ҳамон хел бисёр буд бачаҳое, ки мебиёд, пул надорад, бечуро хӯрдане надорад. Рӯзи якум омадага хӯрдане надорад. Аз куҷо сари ман ба ин чиза? Ҳамто омадам вокзал ба, ки якта бача истодааст, бовар кунед, ҳама қазиқ. Ҳамто нигоҳ кардам, хотирам ба омадам азобҳои худам, якум нав рафтагӣ, азобҳои худам, аз мусорка нон хӯрдагӣ. Ман 6 моҳ дар кӯча мондагӣ, азоб кашидам. Ҳам вақт кор мекардам, милисҳо мегирифт. 1-2 ҳафтаи аввал ганда азоб кашидагӣ, то як коре ёфтана, то як забон ёфтана, аз мусорка ман нон хӯрдагӣ. Ба нигоҳ кардам ҳам бача, дилам чӣ хило шуд. Ба наздаш омадам, гуфтам, русиям нағз намедонистам ман. «Ты откуда?» — гуфтам, пурсам, «Ту аз куҷо?» Гуфт: «Ман аз Молдавия». Ба гуфтам: «Рафтем, ман туя мехоҳам, ки обед кунам. Пойдем, я тебе угощу», — гуфтам. «Ты мне ничего не должен, просто хочу угостить». Ман даъват кардам, гуфтам: «Просто биё, мехоҳам туя чой кунам, попробовать кун». Даъват кардам, бурдам. Просто мехостам, ки бояд чой кунам, чунки ман аз сарам гурзонда азобаша дидагӣ будам. Вақте ки ту якум бор мебии, ҳеч ке намедонӣ, забон намедонӣ, ганда азоба. Вақте ки ҳамин молдавана обед карда додам, ман ҳамин сарам ба як чиза, ҳамин чанд пуле ки кор кунам ҳамин рӯз, ҳамон пул ба ҳамин мардуми мусофира мехӯронам. Чанд пуле ки кор кунам ҳамон рӯз, мардуми мусофира мехӯронам. Ҳамин хел ният кардам. Баъд ҳамин як 20 рӯз, бисту чанд рӯз ман ҳамин кора кардагӣ, як 3 ҳафта барин таги, як 3 ҳафта, мумкин зиёдтар. Ҳамин чанд пуле ки кор мекардам, ман ҳама то бегая ҳамин кора мекардам, ҳамин мардуми вай мехӯрондам, омадагӣ аз берун. Опту мехӯрдам, кастрюль қати як порция хӯрок, ҳамин занакҳои, тоҷикҳои, узбекҳои худтомо мекардан, 5 сум буд як порс, чой нунаш қати 7 сум. Бачаҳои навомадагӣ ман ҳамаша мехӯрондам. Намедонам, ҳамин чиз сабаб шуд, наверное, ҳаёти ман дигар шуд. Ба назарам, ки ҳамин хел ҳамин ёрдами анамин бачаҳои мусофир тамоман ҳаёти мана дигар кард. Тамоман ман лаззати инсон будана ҳамон ҷо ҳис кардам, лаззати шахси дилсӯз будана ҳис кардам. Дидед, ман ҳозирам вақте ки нақла мекунам, оби дидам пур мешавад, чунки ман хотирам баъз ки вай бечуро баъзеш пул надорад, аз спецприём буромадааст ё аз милисахона буромадааст, хӯрданӣ надорад. Мебиёд, мега: «Аки Саид», мана Саид мегуфтанд, Саидмурод, аки Саид мегуфтам. Ба мегуфтам: «Лаба як чи гирифта ти хӯрам, ман сахт гушнаам, як сутка, 2 сутка ҳечи нахӯрдам». Бовар кунед, баъзеш опои дидаш мебуромад, дилам чӣ хелео мешуд. Мегуфтам: «Биё, додарҷон, биё». Ҳамина ман дилсӯзӣ карда мехӯрондам, просто мехӯрондам. Ҳамин чи аста аста ҳаёти ҳамин мардума дигар кард. Аста аста ҳамон бачаҳо дигар шуд, аз дуздию ваё даст кашид. Ҳамон ҷо, мисол, бачаҳо дуздӣ мекарданд, вай мекарданд, аста аста дуздӣ кунӣ бас шуд. Мисол, ҳамин чиза дида, ҳамон роҳбари ҳамон бозор мана даъват кард, гуфт, ки ман мехоҳам, ки ту администратор ночной смена шавӣ. Баъд ҳамин кори ман дигар шуду хел аста аста бурам. Ман пурсидам: «Вай, чӣ баъд ту мехоҳӣ, ки ман администратор шавам?» Вай гуфт, ки ман диданам, ки ҳамин мардум туя ҳурмат мекунанд. Ман дидам, ки ту ягона бачае, ки ҳамин мардума дастгирӣ кардааст. Ино туя ҳурмат мекунанд, ино туя подводить намекунанд. Манам дилам намешавад, ки, гуфт, ман халқи туя азоб тиҳанд. Ино ҳамин шуда ҳаёти ман дигар шуд. Ин чӣ гуфтани гапам? Ҳар боре ки ман ҳамин, ман худам ба ҳамин чиза барои худам як дарс кардаму, ҳар боре ки ман мехоҳам, ки ҳаётам ба як дигаргунӣ пайдо шавад, ман як сахт хайру садоқат мекунам. Ҳар боре ки ягон нияти калон кунам, ягон чизи бузурга ман мехоҳам, ки ба даст биёрам, ман аввал як хайру садоқаи калон мекунам, аз Худованд мегӯям: «Парвардигор, барори коромате, ки ҳамин кор шавад». Ҳамин чӣ кор мекунад, ҳамин чи беҳад натиҷаи хуб медиҳад, бовар кунед. Ҳамон сол, барое ки сабаби ҳаёти ман дигар шавад, ман 2 ҳафта, 3 ҳафта, мумкин даже зиёдтар, бепул мардума хӯрондан гирифтам. Ҳамин чиз сабаб шуд, ки Мана даъват кардан, гуфтанд, ки ту администратори бозор шава. Ҳамин ҳаёти ман дигаршавӣ сар шуду, даромади ман зиёд шуд, корам дигар шуда бурав. 2011-ум, 12-ум, вақте ки ман сахт қарз ба будам, қарз буромадан натонистам. Ман рӯзи намози Иди Қурбон буд, хотирам ба ҳаст, сахт ният кардам, ки Парвардигор, мана тавоно кун, ман ба қуввате, ки ман қарз буром. Қарзҳом беҳад бисёр буд, таги 3 миллион доллар қарзам буд, чорта банк ба 174-та одам. 2011-ум Иди Қуръон буд, сахт дуо кардам. Ҳеҷ як хотирам намебурад. Ҳамин фикру масарам ба, ки Парвардигор, ҳамин хел ки ту меҳнат куну, ҳамон китобе ки нависта истодагита тамом куну, ҳамин китоба коре кун, ки халқ барасад. Ман ҳамон муддат дар Бишкек будам, дар Қирғизистон будам. Ман ҳамин китоба тамом кардам то муддати китоби «Мой гениальный ребёнок». Ҳамин китоба то тамом карданам як сол вақт гузашт. 2013-ум, то есть 12, 13, ҳамон сол ман ҳамин китоба тамоми Қирғизистон ба синфҳои 11-аш ба бепул дастрас кардам, ҳамчун благотворительности тамоми Қирғизистон ба дастрас кардам ҳамин чиза ман, барое ки илм миллат надорад, илм миллат надорад. Ҳамон муддат ба ман ният кардагим ба ҳамин хел шуд. Ман ҳамин тамоми синфҳои 11-аш, 176 000 китоб мо додем. Пул надоштам, ки ман ин кора кунам, не ки Худованд аз куҷое ёрдам кард, ин чӣ шуд. Не ки вақте ки ман ин кора кардаму ин чӣ шуд, пеши кори ман кушода шуд. Парвардигор, бо ёрдами Парвардигор ман идеяҳое пайдо шуд, ки ман як корое кунам, ки бизнесҳое сохтам, ки ҳами мушкилиҳам буромадам, ҳамон пулам пайдо шуд. Шумо худотон ҳисоб кунед, 176 000-та якта китобтон 2,5-3 доллар мефурод. Ҳамто ҳисоб кунед, а розничный плашка то 4 доллар мефурод. Ин аз ним миллион доллар зиёд мешавад. Аз куҷо Худованд тури карда метиҳад, худотон намедонед. Не ки вақте ки шумо ният кардед, ҳамин чи мешавад. Ба кадом мақсад ин чизҳо гуфта истодиам, бародарои азизам? Ҳар сол як орзу кунед: ман як кори хайр мекунам, як кори хуб мекунам, ки шахсиятам тарбия шавад. Дальше ҳар сол ана ин чи чизи дасти ба хайр доштагитон. Ман дута мисол даже овардам, ҳаёти худам, ҳамин чизҳое ки ман дидам ҳаётам ба, ҳамин чизҳо ман як роҳбарии умрам карда, дальше ҳамин кора карда рафтанам. Ҳар сол як ният мекунам, ки ман як кори хайр кунам. Ҳамин кора мекунӣ, корат ба барака мешавад, зиндагит ба пеш бурафтан мегирад, корат хеле хуб шуда мебаравад. Ҳамин чи ман ба хеле ёрдам кард, бачаҳо. Ана бо як чиз дига мегӯм шумо ба, барое ки шумо барои худатон вай гиред. Охирон чизе ки мегӯм барномам ба: ҳар сол шумо бояд ки якта як чиз нава омӯзед, як ҳунари хуб аст ме, як чиз нав, мисол, компютера ёд гиред, мошин ҳой кардана ёд гиред. Ана як чиз нағза бояд ёд гиред, як чиз нава бояд ёд гиред, як забуна омӯзед ё як программаи компютера наваш ёд гиред, Excel ёд гиред, автоматизация ёд гиред. Як чиза ёд гирифтан дар кор, фаҳмида истодед? Ё ки ҳамон кори худатон ба як чиз нава ёд гирифтан дар кор, ҳамон соҳаи худатон ба шумо бояд ки ақаллан ҳар сол як чиз нав ёд гиред. Нагӯед, ки ман 40 ба буромадам, 30 ба буромадам, ман ба бас аст. Не, ҳамин беҳтарин сухани пайғамбарам аст, ки аз гавора то ба гур илм омӯз. Ин чӣ гуфта гап? Дарс, то есть учёба длиной жизни, учёба длиной жизни. Ин чӣ гуфта гап? Тоҷикиш худомо багӯям, агар дарсе дарозии як умр, дарозии як, дарозиаш як умра, ҳамин дарсе ба хон, ки дарозиаш як умра бошад. Ҳамина фаҳмида гирифтан дар кор. Агар ҳамин гуфтагиҳома кардем, ҳаёттун ба мазмун мешавад, ҳаётатон ба баракат мешавад, даромадатон ба қувват мешавад. Ҳамту зиндагӣ кунед, ки агар ҳамту вақтатон буд шуда бошаду пагоҳ ба як рӯз пас аз ин дунё бураведам, ки як рӯз пас аз дунё бураведам, ки армон надошта бошед дар дилатон. Сухани мегуфтагитона гӯед. Як кас агар нағз бинед, рафта гӯед: «Ман туя нағз мебинам». Ба меҳр шавед. Хешу табор ба меҳр будан дар кор, ватан ба меҳр будан дар кор, ватан ба як хизмат кунед. Шумо ҳарчи ҳар чиза баҳона наковед, ҳарчи ҳар чиза баҳона наковед, ки э налог зиёд, э ин хел, он хел, э намемонанад. Ин гапҳо гапҳои кӯчагие. Ватан ба хизмат кунед, ки дар дилатон армон намонад. Камакакам боша як ободӣ кунед. Хоҳ бовартон биёд, хоҳ не. Ҳамин муддати 2 соле ки ҳозир ман дар Тоҷикистон хизмат карданам, ҳамақа хушбахти ҳаям ки беҳад хушбахтам. Хоҳ боваротон биёд, хоҳ не. Чиба ман фақат виҷдонам мана азоб медод. Виҷдонам мана азоб медод, ки ҳама қадар мардуми бегона тарбият кардам, ҳама қадар бегона мардум ба рафта илм додам, халқи худам мардикор монда истодааст, халқи худам беилм монда истодааст. Ман сахт виҷдонам мана азоб медод. Бо ҳама ҷо ба бизнесҳо месохтам, ҷои кор месохтам, ватани худам ба ҳеҷ чӣ накардам. Орзу мекардам, мегуфтам Парвардигор, ман ба қуввате ки ман успет кунам як чӣ кардам. Ҳамин муддати 2 сол боз аст ки кор кардаистам дар Тоҷикистон, 2 сол аст ки ман кор карданам. Дар ҳамин 2 сол 13 компания сохтам. Карда истодар, карда рафта истодем. Як гала коргар дорам ман. Худо ба шукр. Ҳамин мана хурсанд мекунад, мана хушбахт мекунад. Хоҳ бовартон биёд, хоне Парвардигор болои сари ман ба ҳозир ай. Агар ки пагаҳам ки ман аз дунё гузарам, як рӯз пасам, як соатам ки ҳозир пас аз дунё гузарам, ман дар дилам армон нест. Чиба чизе ки дилам ба хостам гуфтам, сухане ки дилам ба буд гуфтам, касе бе хизмат кардан дар кор буд ман кардам. Чӣ хеле ки дунё дидан дар кор ман дидам. Чӣ хеле ки фарзанд мехостам ки дошта бошам, ҳамон хел фарзанд ман тарбия карданам. Чӣ хеле ки обрӯ мехостам, ҳамон хел ман сохтам он обрӯя бо ёрдами Худованд. Чӣ қадре ки мехостам халқам ба хизмат кунам, карда истодиам. Яраша ба худам. Ин бас барои чӣ ин гапа гуфта истодиам? Барое ки ҳамон чизе ки ман шумо ба тавсият карда гуфта истодиам, ман ҳамон хел зиндагӣ дорам. Ман ягон вақт шумо ба гапе намегӯм ки шумо рафта ин кора кунед, ки худам накарда бошам. Не, ман ҳамон чизе шумо мегӯм ки ман сарам гурзондаму дидам ки ҳамин чиз натиҷаи хуб метиҳад. Барои ҳама қадар хизмати халқ ма кунед, хизмати ватана ма кунед, ҳама хел зиндагӣ кунед ки афсӯс нахӯред. Афсӯс нахӯред. Ҳама хел зиндагӣ карданамо дар кор. Ба умед дорам ки ин барнома, ин суханои гуфтагим барои худатон ягон чӣ гирифтед. Ин суханом аз сидқи дил гуфтам, ин суханом аз меҳр гуфтам ба шумоён. Ин барнома, ҳамин барнома дар бораи тарбияти шахсият шуд, дар бораи ҳаёти нек. Барои чӣ дар ин бора гуфтам ин дарс? Чунки ман ҳамин ҳафтаи гузашта вақте ки яке аз одамои беҳтарини наздиктаринама ки ман гусел кардам ба охират, ҳамин чи ҳеҷ аз сарам дур нарафт. Значит, халқи мо ба ин чи беҳад зарур. Ман дидам чӣ қадр халқи мо худаш ҷонаш ба ҷабр карда истодааст. Барои ҳамин ин гапа гуфтам. Ба ҳамаатон муваффақият орзу дорам ки хушбахт зиндагӣ мекунед. То боздид дар хизмати шумо ҳастам. Ҳар ҳафта ман дарсҳои хуб гуфта рафтан мегирам. Дарсҳо ба иштирок кунед. То боздид. Умедворам ки хуб